салом алейкум бародарои азиз, субҳи ҳамаи мо шумо бахайр бод. Як навор карда будем пештар дар бораи бозии лотарея. Гуфтем ки бародаро канал аймон нест, чунки канал аймон нест, камтар нодирстранг айне ки бародаро канал агар ман бикшому шумо набоше чӣ ки канал дошта бошем, чӣ ки канал надошта бошем. Барои ҳамин бародаро канал ай мову шумо ай бемашварати шумо иншолло ки ягон гапи зиёдтӣ намегзара. барои ҳамин аз шумо машварат парсидем, аз шумо совет парсидем ки бародарои азиз ҳамхели мақсад ҳаст. ва дар ҳақиқат бародаро шахсоне ки дар ҳамин канал подписатсия кардагӣ ҳастанд, узви ҳамин канал ҳастанд, дигаргунанд. иншоаллоҳ ки мардуми хосе ҳастанд, мардуми худотарсанд. иншоаллоҳ як бародар пешниҳод кард ки як лотареяро роҳандозӣ кунем. чӣ хелай бародар чанд вақт пеш мора парсида дай мо дархост карда ками кора бин. мо ҳам имрӯз пагаҳ кардем, баъдан худашам иншоаллоҳ ҳамин наворо тамошо мекунад. гуфтем ки бародар ҷои хафагиш нест, ай мардум аз подписчико аз тамошобино мепарсам, агар ризогӣ додан лотареяро роҳандозӣ мекунем. ӯ бародарам гуфт гап нест, агар розигӣ додан ҳамин хел. аз шумо пурсон кардем дар баробари 100% ягон 4%, 3% розигӣ аз тарафи шумо шуд. боқӣ мондааш норозо буданд. барои ҳамин бародаро мо лотареяро кансел кардем. гуфтем гапо отказ шуд. гуфтем ки намекунем ин кора. бародаре ки пешниҳода карда буд ӯ ҳам гуфт бародар дар гапи худ истодӣ, гап нест, мо ҳам хафа нестем. гуфтем хафа набошӣ бисёр хуб. ва боз дар ахирам гуфт ки лотареяро ҳатман мо роҳандозӣ мекунем дар дигар ҷоҳо, лекин ҳатман ҳам картара бикшо ки ман ҳаққи гуфтагӣ ҳам фоизи гуфтагиро бояд дар карта бигзаронам. гуфтем бисёр хуб, агар ин хел бокӣ боша бисёр хуб мешава. ҳайр гузаштем аз ин ки лотарея намешава бародаро. лотарея чӣ хеле ки гуфте, чӣ хеле ки нахосте, ҳамин хелай бародаро. барои ҳамин мо пурсидем аз шумо ки бародаро хоҳишманд ҳасте, иҷозат ҳаст. ҳатто ҳам хелеам гуфтем бародари азиз лотареяи мо аз байн рафт, лотареяро идома намедиҳем. имрӯз якшанбе бизкашиай бародарои човандоз тарафдоро мерем биза тамошо мекунем. насиб бошад ин навори мо ба фикрам ки ба бегаҳа мегзара дар интернети мо. ҳайки гузашт бародаро субҳатон бахайр гуфтем, ҷои гап нест. навори бизкашӣ пагаи дигар мумкин бигзара. мебинем бо бизкашиҳои ҳозир барф нест, аспора бисёр намеоранд, камтар меоранд аспора. барои ҳамун бизкашиҳои ҷаззоб, ҷолиб намешаванд. барои ҳамин наворо камтаранд, зиёд 4-5 соат давом мекунем. мо 20 минут, ним соат ҳамиқа навор карда мепартем. гузашта аз ин аввал худо, баъд ки мо бо табиат зиндаем. табиате ки мо нигаҳ кунем, бо шумо тақсим кунем, иншоаллоҳ беҳтарин чизай нисбати лотарея. бародари азиз ҳамира гуфтани будам ки лотарея намешавад. зинда боше, дар амони аллоҳ боше. боз во мехӯрем дар навораи оянда. то боздид.